Дӯстони азиз, ман духи нав заказ кардам барои хидмат. Буша ҳис кардам. Ай, хушам рафт, дӯстони азиз. Ико бӯй хушрӯ дора ами духи. Это точно один из моих любимых духов, дӯстони азиз. Примо Бачо, женские духи аз тарафи компания Фаберлик, и духиро парфюмерои француз бировардан именно барои компания Фаберлика. Бушам хали свежий, там хали легкий аромат, такой летний, барои духтаракора, барои амхали хутуна принцесса ҳис мекунед, амхали цветочно-фруктовый аромат, бӯи земляника мекунад, бисёр хушрӯй, неки резкий нест ами аромат, амхали легкий, свежий аромат. Ина, бонувони азиз, марҳамат, заказ кунед, точно не пожалеете. Хутуна дарав ҷавон ҳис мекунед, хутуна ранги бабочка ҳис мекунед, порхать будете, дӯстони азиз, духтаракои меҳрубон. Ина, бародарои азиз, барои занҳотона, барои хоҳаротона, апоотона заказ кунед, барои бонувоне ки наз мебинед шумо. Марҳамат, заказ кунед ами духира, точно не пожалеете, дӯстони азиз. Мада лично бисёр маъқул шуда, бо буш бисёр стойкий. Мо дина ами духира заказ кардем, шапидем, камтар ма шапидем, очам шапиде. Дарав ами духи дар хона бӯи ами духи ҳастай, олиам ҳастай. Вообще бисёр хушрӯй ароматаш. Марҳамат, доставка любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай.